дар ин дунёи пур аз ғавғо инсоният дар ҳоли сукут дида мешавад. Аммо хушбахтона баъзан вақт мешавад ки одамон корҳое мекунанд ки бо дидани он на танҳо дилатон ба ин дунё гарм мешавад, балки аз эҳсосоти зиёд наметавонед пеши роҳи ашқи чашмонатонро бигиред ва умедатон ба одамон бештар аз қабл гарм мегардад. Инак салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Некатоб ва имрӯз яке аз беҳтарин видеоҳое ки то ҳол камтарин одамон дидаанро пешкашатон менамоем. Дар канали мо обуна шуда ва зангуларо пахш намоед ва мо бошад роликро оғоз мекунем. Рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. ба ҳамагон аллакай маъфӣ нест ки ҳаст афроде ки на танҳо муроқибат аз волидайн намекунанд, балки ин шахсони бузургро озор ва азият медиҳанд. Аммо ғамгин набошед, чунки одамоне вуҷуд доранд ки ба хотири падар ва модари худ аз баҳри ҳамаи чиз мегузаранд. Дар ноябри соли 2020 дар шаҳри Оклендаи Зеландияи Нав як духтари 20-сола бо номи Ҷони ва номзадаш Алистер бо ҳам тӯй мекарданд. Аммо дар рӯзи тӯй онҳо барои модари 50-солаи Ҷони бо номи Луно ки аз бемории саратон ранҷ мебурд як сюрприз омода карданд. Тавре ки мебинед вақтҳои охир модар дар болои тахти бемористон бистарӣ шудааст ва аз сабаби саратон тамоми мӯи сараш рехта буд ва бо далели надоштани мӯи сар ҷойҳои дигар он тараф истад ӯ ҳатто аз ширкат дар арӯсии духтараш хиҷолат мекашид. Аммо Ҷони ва Листер ҳарду бо ҳам барои дур кардани хиҷолати модар дар ин рӯзи муҳимтарини зиндагӣ, яъне дар рӯзи тӯяшон рӯи саҳна омаданду мӯйҳои сари худро тарошиданд. Бо дидани ин дарёдилӣ ин завҷ чашми тамоми шахсоне ки дар ин тӯй ҳузур доштанд нам шуд. Ба хотири ҳурмати модар ҳама онҳоро дастгирӣ ва таъриф карданд. Чӣ гуна ки маълум аст, баъди дидани ин саҳна дар вуҷуди модари Ҷони дигар ҳеҷ хиҷолате вуҷуд надошт ва ӯ хушбахт ба назар мерасид. Ин саҳна исботи инсонгарӣ дар ин дунёи пур аз ноадолатӣ мебошад. оё шумо чунин шуҷоате доштед? Дар комментария нависед. ҳоло чунин видеоро ба шумо нишон медиҳем ки шуморо сахт ҳайрон месозад. Дар шаҳри Идлиби Сурия ҳангоми ҷанг падаре бо номи Абдулло Муҳаммад ба хотири рабудани тарси фарзандаш ба ӯ меомӯзонад ки ҳар дафъе садои инфиҷорро мешунавад баланд бояд хандад. ӯ ба фарзандаш мефаҳмонд ки ҳамаи ин фақат як барномаи бозӣ аст ва вақте ки бомб метаркид кӯдак бо садои баланд механдид ва дар охир метавонед лабхандеро ҳам дар сурати падарашам бубинед. قذيفي؟ احنا قصة جديدة من بطحب طلعت аммо дар чашмои падар дарёи ғам намоён буд. дӯстон, зиёд ғамгин нашавед, зеро ин ду ба Туркия кӯчиданд ва дар он ҷо амн ҳастанд. дӯстон, ба хотири ин падари сол як лайк ва мо наворо идома медиҳем. дар ноябри 2020 дар Калифорния, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, марде бо номи Даниэл Ричард ва ҳамсараш барои хариди фастфуд ба Макдоналдс рафта буданд. Аммо пас аз харид онҳо дар канори роҳ як марди бехонаеро бо номи Дэвид, ки бидуни шалвор рост истода буд, диданд. бинобар ин сабаб тасмим гирифтанд ки бар ӯ либос харанд. Аммо ҳамсар ба мард маслиҳат дод ки агар мо либосхарӣ равем, шояд мард аз ин ҷо равад. ба ҳамин хотир мард ба Дэвид шалвори худро дод. ӯ ҳам аз сабабе ки ҳаво сард буд розӣ шуд ки ин шалворро пӯшад. пас аз он Даниэл ӯро ба оғӯш гирифт ва ғизо ҳам дод ва ҳамсараш ки дар мошин нишаста буд тамоми ҳодисаро сабти телефон кард ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр кард. ӯ ин корро ба хотири худнамоӣ не, балки барои дигарон ҳам дарси ибрат шавад ва донанд ки хубӣ ҳамавақт ба одам бармегардад. ва гузашта аз ин каме ҳам бошад, одамон рӯҳияи хайркунияшон баланд шавад. вақте ки ин наворо мардум дар интернет дид, ин мард ва занро ташаккур ва таърифу тавсиф карданд. хулосаи гап дар бораи ин марду зан ва коре ки онҳо карданд бо ин бехона, дар комментария фикру ақидаҳои худро нависед ва мо наворро идома медиҳем. як сарбози русӣ ки ҳангоми ҷанг дар Украина таслим шуд, вақте ки дид мардуми Украина бо ӯ дӯстона рафтор карданд, аз чашмонаш ашк ҷорӣ шуд, чунки мардуми маҳалла барояш чойи гарм ва субҳона доданд ва аз телефонашон ба хонаводааш тамос гирифт. дар видеои навбатӣ ягон чиз шарҳ додан лозим нест, чунки он чи ки ҳаён ҳаст ҳоҷат ба баён нест. фақат ҷӯлӯи ашкатонро бигиреду халос, зеро ин навор хело эҳсосотӣ аст.
ҳазорон нафар дар хиёбонҳои Гонконг ҷамъ омада буданд ва хостори эътироз алайҳи давлат шуда буданд. Аммо вақте ки мошини ёрии таъҷилиро диданд, ҳама роҳро боз карданд. чӣ тавре ки мебинед, дар ин ҷо саг дар танҳоӣ тавони баромадан аз ин мушкилиро надорад. Дар ҳамин замон чанд ҷавон ҷамъ омада то ӯро кӯмак кунанд ва дар аввал саг аз тарс сай мекард дасти ҷавонро бигазад, вале ин писар ба ин амали саг нигоҳ накарда, ҳимматашро аз даст надода, тавонист дар охир сагро аз об берун созад. дӯстон, дар ин ҳолат агар ягон сагеро бубинед, шумо чӣ кор мекардед? Комментария дар хидмати шумост. мегӯянд ки баъзе аз фариштагон бол надоранд ва ба монанди мо ҳастанд ва дар аввалин фурсат ҳозиранд ки дасти кӯмак ба одамизод кунанд. ما این پیسگه که تو بگی شما را خداوند اجر بده. ما اخلاص خودت میدیدم. خودت یک بسیار آدم اخلاصمند هستی. یعنی 6000 افغانی رو بگی برای خودت یگان چیزی بگی. خیر بگی خداوند اجر خیر. حقت است با این پایت کار میکنی و تو واقعا مرد هستی. ما فقط اخلاص خودت میدیدم. برای من یک بغل نده. навори навбатӣ ҳам бидуни шаҳр хоҳад буд. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба охир расид. агар ба шумо писанд омада бошад, дар комментария фикр ва ақидаи худро нависед. дар канали мо обуна шавед ва зангуларо пахш намоед, то ки аз наворҳои баъдии мо аввалин шуда бохабар шавед. бо шумо буд Некрӯз. То видеоҳои оянда дар амони худо бошед. хайр.